салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. Дишаб як рӯйдоди муҳим дар ҷаҳони футбол шуд. Қуръакашии даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳои УЕФА баргузор гардид. Ҳоло мо медонем ки кадом дастҳо бо ҳам рақобат мекунанд ва кадоме метавонанд ба марҳилаҳои дигар роҳ ёбанд. Дар шаҳри Нон на танҳо ҷуфтҳои 1-8 муайян шуданд, балки эҳтимоли рақобатҳои 1-4 ва полуфинал низ аниқ гардид. Ин маънои онро дорад ки мо аллакай медонем ки кадом дастаҳо метавонанд дар даврҳои оянда бо ҳам рӯбарӯ шаванд. Имсол формати Лигаи Чемпионҳо каме фарқ мекунад. 8 дастаи беҳтарини марҳилаи умумӣ бевосита ба яккашниҳоӣ баромаданд ва 8 дастаи дигар аз бозиҳои плей-офф бо онҳо ҳамроҳ шуданд. Акнун рақобат дар асоси ҷадвали муайяншуда идома мекунад ва мо пешакӣ медонем ки дар давраҳои баъдӣ кӣ бо кӣ вохӯрда метавонад. Бозиҳои ҷолиби пуршиддат моро интизоранд. Баъд аз ба охир расидани даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо, ки дар он ҳамаи дастҳои пурқуввати Аврупо тавонистанд аз марҳилаи аввал гузаранд, дар плей-офф баъзе аз дастаҳои бузург шикаст хӯрданд. Аз ҳама сенсатсионии онҳо бохти Манчестер Сити буд. Дастаи Пеп Гвардиола, ки соли 2023 ғолиб шуда буд, аз Реал Мадрид шикасти сахт хӯрд 6-3 дар маҷмӯъ, ки дар он Килиан Мбаппе нақши асосиро бозид. Ин натиҷа барои дигар дастҳо як огоҳии ҷиддӣ буд. ПСЖ низ як изороти қавӣ дод. Онҳо Брестро бо ҳисоби умумии 10-0 несту нобуд карданд. Боруссия Дортмунд низ бе мушкилӣ аз Спортинг гузашт, ки пас аз рафтани сармураббияш Рубен Аморим ба Манчестер Юнайтед пароканда шуд. Дар дигар бозӣ Бенфика дар рақобати сахт Монакоро шикаст дод. Бавария бо мушкилӣ Селтикро паси сар кард ва Италия якбора 3 дастаашро аз даст дод. Ювентус аз ПСВ, Аталанта аз Клуб Брюгге ва Милан аз Фейнорд мағлуб шуданд. Имрӯз мо ҳамаи дастҳое ки ба даври яккашниҳоӣ баромаданд таҳлил мекунем. Аммо агар мехоҳед бозиҳои беҳтаринро бо сифати хуб тамошо кунед ва бо дигар мухлисони футбол дар бораи онҳо баҳс намоед, пас ба телеграм канали ман обуна шавед. Имрӯз як қатор бозиҳо дар Премер Лига мегузаранд ва ҳамчунин шумо метавонед бозии Барселона бо Лас Палмасро дар телеграми ман дар он ҷо шореҳ ман мешавам тамошо кунед. Ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед ки давомаш ношни мегузарад. сар мекунем аз ақиб ба поён. 16 Бенфика фикр мекард ки қисми асосии корро паси сар кардааст, вақте ки Монакоро дар майдони худ бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. Аммо дар бозии ҷавобӣ, ки бо ҳисоби 3-3 анҷом ёфт, онҳо ду маротиба аз қафо баромада бо заҳмат ғалаба ба даст оварданд. Ин даста метавонад ҳам гол занад ва ҳам қабул кунад, ки онҳоро хеле пешгӯинашаванда месозад. Ҳеҷ кас аз Бенфика интизори ғалаба бар Барселона нест, вале онҳо пештар Атлетико Мадридро шикаст доданд ва дар сафар бар Ювентус ғолиб омаданд. Ҳамчунин онҳо дар бозии гузашта ба Барса мушкилии ҷиддӣ эҷод карданд. Бинобар ин дастаи Бруно Лаже комилан беимконият нест. 15 Фейнорд. Чӣ достони ҷолиб! Фейнорд пеш аз плей-оффи ҳамлагари асосияш Сантьяго Хименесро ба Милан фурӯхт. Ду рӯз пеш аз бозии аввал онҳо сармураббии навро барканор карда Пашкал Босхартро муваққатан ба ин вазифа таъин карданд. Бозингарони Фейнорд бо ҳисоби 1-0 дар майдони худ ғалаба карданд ва сипас дар Сан-Сиро ба мусовии 1-1 расиданд. Голи бо сараш задаи Ҷулиан Каранза онҳоро ба даври баъдӣ бурд. Корти сурхи бемаънии Тео Эрнандес низ нақши муҳим бозид. Акнун Интер набояд ин дастаи ғайрипешбинишударо кам арзёбӣ кунад. 14 ПСВ баъди шикаст дар бозии аввал дар Турин 1-2 рӯафтода шуд, аммо дар бозии ҷавобӣ дар Эйндховен хеле хуб бозӣ кард. Дар қисми дуюм онҳо аввал бо голи Иван Перешиш ҳисобро баробар карданд ва баъд Исмоил Саибари голи дуюмро зад. Билохира Райан Фламинго дар вақти изофӣ голи ҳалкунанда зад. Акнун онҳо бо Арсенал рӯбарӯ мешаванд. Агар Букайо Сака натавонад бозӣ кунад, ин барои ПСВ як бартарӣ хуб хоҳад буд. Онҳо дар майдони худ хеле хатарноканд ва метавонанд мушкилии зиёде эҷод кунанд. 13 Брюгге. Сюрпризи асосии мусобиқа. Пас аз шикаст дар ду бозии аввал касе интизор надошт ки Брюгге ба даври плей-офф мерасад, аммо ғалаба бар Астон Вилла онҳоро наҷот дод ва онҳо баъди мусовӣ бо Ювентус ба даври дигар роҳ ёфтанд. Гарчанде онҳо дар бозии аввал бар Аталанта бо пеналти баҳсбарангез пирӯз шуданд, дар бозии ҷавобӣ дар Бергамо комилан беҳтар буданд ва бо 3 голи зебо бозиро ҳал карданд. Ҳоло онҳо боз бо Астон Вилла рӯбарӯ мешаванд. Брюгге аллакай як маротиба бар Вилла ғолиб омадааст. Пас аз онҳо бо боварии комил ба майдон мебароянд.
12 Лил. Лил як мӯъҷизаи хурд офарид. Онҳо дар марҳилаи гурӯҳӣ аз Реал, Бавария, Милан ва ПСЖ гузаштанд ва ба даври якаш рост роҳ ёфтанд. Дастаи Бруно Женезио на танҳо Реалро шикаст дод, балки Атлетикоро низ мағлуб кард. Ба Ювентус ҳам имкони зиёд надоданд. Дар бозии ниҳоии гурӯҳӣ бошад, Фейнордро бо ҳисоби 6-1 шикаст доданд. Ҳоло онҳо бо Боруссия Дормунд бозӣ мекунанд. Дормунд дар ҳамла хатарнок аст, аммо ситораи Лил Ҷонатан Дэвид имкон дорад ки шумораи голҳояшро зиёд кунад. 11 Боруссия Дормунд. Дормунд як имкони хубро аз даст дод. Онҳо метавонистанд рост ба даври якаш роҳ ёбанд, аммо дар даври охир бар Болония шикаст хӯрданд. Ин боиси барканории мураббии Нури Шаҳин шуд. Бо ин вуҷуд таъини мураббии собиқи Бавария Нико Ковач ба онҳо кӯмак кард. Дормунд дар плей-офф бо Спортинг бозӣ кард, ки бе мураббии худ комилан шикаста буд. Онҳо дар бозии аввал бо ҳисоби 3-0 пирӯз шуданд ва дар бозии ҷавобӣ бидуни мушкил натиҷаро нигоҳ доштанд. Ҳоло Дормунд бояд бо Лил бозӣ кунад. Агар онҳо ғолиб оянд, эҳтимолан дар чорякфинал бо Барселона рӯбарӯ хоҳанд шуд. 10 Астон Вилла. Мураббии Астон Вилла Уна Эмери пас аз бохти даври ҳафтум бар Монако дар варзишгоҳи Луи Ду аз бозингаронаш сахт норозӣ буд. Ӯ воқеан метарсид, ки дастааш шонси ғайричашмдошти ворид шудан ба ҳаштгонаи беҳтаринро аз даст медиҳад. Вале мутахассиси испанӣ бо чеҳраи хандон буд. Пас аз пирӯзии 4-2 дар рӯзи охирин бар Селтики ба онҳо имкон дод, ки мустақиман ба даври якашниҳоӣ роҳ ёбанд. Қуръакашӣ низ ба нафи Вилла омад, ки ҳоло бо клуби Брюге рӯбарӯ мешавад. Онҳо дар марҳилаи гурӯҳӣ дар варзишгоҳи Ян Брейдел бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуданд, вале ростӣ бачаҳои Эмери интизор доштанд, ки дар ин марҳила бо дастаи хеле қавитар рӯбарӯ мешаванд. Перспективаи бозӣ кардан бо Ливерпул ё Пари Сен-Жермен дар чорякфинал бештар шавқовар аст, на даҳшатовар. Ҳамин тавр, дар ҳоле ки мухлисони Вилла аз рафтани қаҳрамони худ дар бозии муқобили Бавария Ҷон Дурант ба Арабистони Саудӣ дар равзанаи зимистона ғамгин буданд, онҳо бозии муқобили Брюгеро бо умед интизорӣ мекашанд. Клуб ситораи ҳамлааш Оли Воткинсро нигоҳ дошт. Ҳамзамон Маркус Решфорд ва Марк Асенсиоро овард, ки дар аввалин бозиҳояшон нишонаҳои умедбахш нишон доданд. 9 Арсенал. Арсенал дар ҳафтаҳои охир дар ҷадвал ба таври назаррас поён рафт, ҳарчанд ки дар плей-офф иштирок накард. Чаро? Зеро пас аз хатми марҳилаи гурӯҳӣ дар ҷои сеюм онҳо боз як ҳамлагари дигарро аз даст доданд. Кай Хаверц ҷароҳат бардошт. Ин мушкилии бузургест барои Микел Артета, ки аллакай аз он изҳори норозигӣ карда буд, ки клуб дар равзанаи зимистона баъди ҷароҳати Габриэл Жезус, ки мавсимро аз даст дод, ҳамлагари нав наовард. Агар ба назар гирем, ки ситораи канори ҳамла Букайо Сака низ ҷароҳат бардоштааст ва шояд то даври якаш бар нагардад, пас вазъияти лондониё ҳоло чандон умедбахш ба назар намерасад. Бо вуҷуди ин, аз Арсенал интизор меравад, ки бо эҷодиёти кофӣ ва қудрати ҳамлавӣ ПСВро паси сар кунад, аммо бозии эҳтимолӣ дар чорякфинал бо Реал Мадрид эҳтимолан барои дастаи камқуввати Артета аз ҳад зиёд хоҳад буд. 8 Пари Сен-Жермен. Чӣ хандаовар аст, ки ҳамаи чиз чӣ қадар зуд тағйир меёбад. ПСЖ як қадам дур буд аз хориҷ шудан аз мусобиқа, пас аз он ки дар нимаи дуюми бозии ҳафтуминашон бо Манчестер Сити дар Парк де Пренс 2-0 қафо афтод. Аммо камбеки ҳайратангезе, ки пас аз он рух дод ва ҳамроҳ бо ин бозии бисёр хуб бар муқобили Штутгарт, парижиёро ба плей-офф расон, ки дар он онҳо Брестро бо ҳисоби умумии 10-0 нобуд карданд. Барои ҳамин дастае, ки метавонист чанд ҳафта пеш аз мусобиқа хорij шавад, ҳоло яке аз фаворитони воқеӣ барои унвон мебошад. Мушкилот албатта дар он аст, ки ҳоло ПСЖ бояд бо Ливерпул бозӣ кунад, ки марҳилаи гурӯҳиро бо осонӣ паси сар кард ва дастҳои мисли Байер Ливеркузен ва Реал Мадридро аз рӯи худ дур намуд. Аммо ҳамлаи дастаи Луис Энрике дар ҳафтаҳои охир воқеан ба ҳам мувофиқ шудааст. Усмон Дембеле метавонад ниҳоят потенсиали пурраи худро нишон диҳад ва Хвича Кварацхелия пас аз гузаштан аз Наполи зуд мутобиқ шуд. Ҳеҷ шаке нест, Ливерпул сахт нороҳат хоҳад шуд, ки ПСЖро гирифт, хусусан зеро пешсафони Лигаи 1 метавонанд бозингарони калидиашонро пеш аз ҳардуи бозӣ истироҳат диҳанд. 7 Бавария.
тавре интизор мерафт Бавария бо мағлуб кардани Селтик ба даври якаш роҳ ёфт, вале тарзи пирӯзии онҳо бо ҳисоби умумии 3-2 шубҳаҳои ҷиддие дар бораи имкони бозӣ дар финал дар варзишгоҳи худ ба миён овард. Бавария дар Глазго чандон мутмаин набуд ва дар Альянс Арена комилан бад буд ки танҳо бо голи хеле хушбахтонаи Алфонсо Девис дар вақти иловагӣ тавонист муқоимати далелонаи Селтикро шиканад. Вобастагии комини даста ба Харри Кейн ошкоро намоён шуд вақте ки ӯ дар бозии ҷавобӣ аз майдон берун рафт ва ҳанӯзам бовар кардан ба ҳамкории марказии ҳимоятгари Ким Минҷе ва Дай Упемекано мушкил аст. Танҳо вақте хоҳем донист ки пешсафони Бундеслига чӣ қадар қавӣ ҳастанд ки онҳо бо Байер Ливеркузен рӯбарӯ мешаванд, дастае ки онҳо аз соли 2022 инҷониб мағлуб карда наметавонанд. Ҳамчунин бояд қайд кард ки агар онҳо аз ин дуэл комёб шаванд, эҳтимолан дар чорякфинал бо дастаи хеле ноқулаи Интер рӯбарӯ хоҳанд шуд. Шашум, Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид дигар чунон муҳофизати қавӣ надорад, вале дастаи Симеоне ҳамоно чун ҳамеша пойдору устувор аст, тавре ки бо пирӯзиҳои марҳилаи гурӯҳии онҳо бар ПСЖ ва Ливеркузен собит шуд. Дастаи Диего Симеоне ҳамзамон барои рақибон бисёр мушкилот эҷод мекунад. Ҳоло Хулиан Алварес пас аз гузариши гаронбаҳои тобистони гузаштааш аз Манчестер Сити арзиши худро исбот мекунад ва бозингари аргентинӣ бо Антуан Гризмани бисёрҷониба ва ҳамеша барҷаста як ҷусти пурқувват ташкил додааст. Дар пирӯзии 4-1 бар Залцбург ки ба Атлетико ҷои панҷумро дар ҷадвал дод, Гризман 2 гол зад, аммо дербии Мадрид дар даври якаш чандон муваффақ нест. Атлетико аз Реал зиёд осеб дидааст. Онҳо дар финалҳои 2014 ва 2016 бо шикастои аламовар рӯбарӯ шуданд ва инчунин дар чорякфинали 2015 ва нимфинали 2017 аз ҷониби Реал аз мусобиқа хориҷ карда шуданд. Панҷум, Байер Ливеркузен. Оё ҳоло дар ҷаҳон нимҳимоятгари ҳуҷумкунандаи беҳтар аз Флориан Виртс вуҷуд дорад? Ин бозингари тими миллии Олмон боз як гол зад ва ба Ливеркузен кӯмак кард ки дар бозии ҳаштум бо ҳисоби 2-0 Спарта Прагаро мағлуб кунад ки дар натиҷа онҳо ба ҳаштгонаи беҳтарин роҳ ёфтанд. Виртс дар 8 бозии марҳилаи гурӯҳӣ 5 маротиба беҳтарин бозингари майдон интихоб шуд. Хави Алонсо то ҳанӯз шубҳа дорад ки оё Ливеркузен таҷрибаи кофӣ ва зиракиро барои расидан ба марҳилаҳои ниҳоӣ дорад, махсусан пас аз бохти онҳо ба Атлетико Мадрид дар даври гузашта. ғайр аз ин онҳо наметавонанд мисли рақиби яккашфиналии худ Бавария таърихи пуршараф дар Аврупоро иддао кунанд. Бо вуҷуди ин, чемпиони Олмон ягон сабабе надорад ки аз Бавария битарсад. Онҳо чанде пеш дар Бай Арена пурра Баварияро аз бозӣ берун карданд, аммо ба сабаби истифодаи баъди лаҳзаҳои голзанӣ бозӣ бо ҳисоби 0-0 анҷом ёфт. Инчунин Алонсо то ҳол бо Ливеркузен ба Бавария нобохта аст. Бинобар ин онҳо бо ҳаяҷон ба ин дербии Бундеслига тайёрӣ мебинанд, хусусан вақте ки Виртс дар чунин шакли беҳтарин қарор дорад. Чорум, Интер. Ҳамон тавре ки дар мавсими 2022-23 буд, ба назар мерасад ки пешравии Интер дар ин мусобиқа чандон дида намешавад ва ин аҷиб аст агар ба назар гирем ки дастаи бисёр мувозини Симоне Инзаги ҷои чорумро гирифт. Ба ин натиҷа онҳо то андозае ба шарофати мусовии берунӣ бо Манчестер Сити ва пирӯзии хонагӣ бар Арсенал расиданд. Нерадзуриҳо дар ҳар дуи бозӣ тури дарвозаи худро ҳифз карданд ва аҷибаш он аст ки дар умум танҳо як гол гирифтанд, он ҳам дар бозии меҳмонӣ бо Байер Ливеркузен. Дар ҳоли ҳозир дастаи шикастнопазиртар аз Интер дар Аврупо вуҷуд надорад, гарчанде ки дар Серия А чандон хуб нестанд. Интер инчунин аз қуръакашии мусбат баҳра хоҳад бурд. Дар як лаҳза эҳтимолияти рӯбарӯ шудан бо Милан ё Ювентус вуҷуд дошт ки фишори зиёд меовард, вале дар натиҷа онҳо бо Фейнорд бозӣ мекунанд. Ҳарчанд Фейнорд Миланро дар Сан-Сиро мағлуб кард, онҳо шикастнопазиранд, аммо ҳамаи чиз ба ҳолати ноустувори Лаутаро Мартинес вобаста хоҳад буд. Дар ҳақиқат ҳамкории ӯ бо Маркус Тюрам метавонад барои орзуи Интери қаҳрамонӣ мисли хатти мустаҳками ҳимояи онҳо муҳим бошад. Сеюм, Ливерпул. Ливерпул марҳилаи гурӯҳиро бо касби ҷои аввал ба анҷом расонд ва аз 8 бозӣ 7-ро бурд. Ягона бохти онҳо дар бозии бефоида бар зидди ПСВ дар Эйдховен буд ки бо вуҷуди ин натиҷаи аъло ҳисобида мешуд. Ин муваффақият мебоист ба тими Арне Слот чанд ҳафта оромиш мебахшид, аммо чунин нашуд, зеро дербии Мерсайд ба рӯзи дигар гузошта шуд ва расидан ба финали ҷоми Лигаи Англия маҷбур кард ки бозии онҳо бо Астон Вилла дар Премер Лига бозсозӣ шавад. Ҳамин тавр Ливерпул
Ливерпул ногаҳон хеле хаста менамояд ки барои вохӯрӣ бо Пари Сен-Жермен дар даври яккашниҳоӣ чандон хуб нест. Яъне онҳо барои ҷои аввал шудан ягон мукофот нагирифтанд. Бо вуҷуди ин онҳо таҳти роҳбарии Слот дар маҷмӯъ олиҷаноб буданд ва агар ӯ тавонад дифои дастаашро тақвият диҳад, Ливерпул метавонад ба даври баъдӣ роҳ ёбад. Чаро? Зеро Муҳаммад Салоҳ дар ҳафтаҳои охир ҳеҷ аломати сусшавиро нишон намедиҳад ва ҳоло беҳтарин бозингари ҷаҳон аст. Дуюм, Реал Мадрид. Реал дар марҳилаи гурӯҳӣ хеле душворӣ кашид. Онҳо ҳатто ба плей-офф ниёз доштанд, то ба даври яккаш роҳ ёбанд. Ва ҳоло онҳо бояд бо рақиби ҳамшаҳрияшон Атлетико рӯбарӯ шаванд, ки дар ин мавсим ду маротиба онҳоро дар Ла Лига маҷбур ба мусовӣ кард. Аммо тарзи шикаст додани Манчестер Сити дар Сантьяго Бернабеу дар шаби чоршанбе нишон дод, ки чаро Лос Бланкос бозам яке аз довталабони асосии қаҳрамонӣ ҳастанд. Ҷуд Беллингем боз ба беҳтарин ҳолаташ расид. Килиан Мбаппе дар ҳамла оташ гирифтааст ва ниҳоятан баъзе аз дифоъгарони асосии Реал ба ҳолати беҳтарини худ баргаштанд. Вале муҳимтар аз ҳама ин аст, ки Реал ҳамоно Реал боқӣ мемонад. Ин мусобиқаи онҳост. Ҳеҷ кас ҷуръат намекунад, ки зидди дастаи Анчелоти шарт гузорад, ки онҳо ба Мюнхен намерасанд. Ин ҳамон ҳисси ногузирӣ аст, ки боз Реалро ба рақибе табдил медиҳад, ки Атлетико аз он бисёр азият кашидааст. Якум, Барселона. Барселона дар марҳилаи гурӯҳӣ пайваста ҳаяҷон меовард. Бозии даври ҳаштуми онҳо бо Аталанта тавре интизор мерафт бисёр тамошобоб шуд ва гарчанде ки Блауграна пирӯзӣ ба даст наовард, ки метавонист ба онҳо имкон диҳад, ки Ливерпулро барои ҷои аввал паси сар кунад, ин ҳатто ба фоидаи онҳо шуд. Чаро? Зеро онҳо аз Пари Сен-Жермен дар даври яккаш дур монданд ва дар қисми нисбатан сабуктари қуръакашӣ қарор гирифтанд. Масъалаҳои мудофиавӣ ва баланд ва хатарноки дифоъ ҳоло ҳам боқӣ монданд, аммо ҳамлагарони дастаи Ханси Флик бениҳоят аҷибанд ва қобилияти нест кардани ҳар як даста дар ин мусобиқаро доранд. Рафиня ва ҳамдастагонаш бешубҳа боварӣ доранд, ки Бенфикаи аллакай мағлуб кардаашонро боз ҳам шикаст медиҳанд ва онҳо ҳеҷ тарсе надоранд, ки дар чӯракфинал бо Борусия Дормунд ё Лил бозӣ кунанд. Хулоса, Барселона ҳоло дастае ҳаст, ки бахташ баландӣ кард, зеро қуръакашӣ наметавонист барои як дастаи пур аз истеъдоди ҳамлагар беҳтар бошад. Хайне? Ба ҳамин тамом дӯстон, кадоме аз ин дастаҳоро шумо дар рақобатҳои яккашфинали худ фаворит меҳисобед? Вариантҳои худро дар комментария нависед. Бо шумо будам ман мисли ҳарвақта Муҳаммад Гайруф. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.